салом, як хабар. дар Фархор як зани 27 сола худ ва 4 кӯдаки ноболиғашро ба оби дарёи Сухоб партофтааст. ҳодиса шаби 29 ба 30 июн рух додааст. аз фарзандони ба об андохташуда 3 нафар духтар ва 1 тан писар гуфта мешаванд. калони онҳо 5 сола ва хурди чанд моҳа будааст. мақомот гуфтанд ин зан баъди он ки аз зани дигар гирифтани шавҳараш огоҳ мешавад бо мақсади қасд гирифтан худ ва кӯдаконашро ба дарё меандозад. ин зан аз об зинда берун оварда шуд ва ҷасади 2 кӯдакаш пайдо шуд. ҳоло ҷустуҷӯи 2 тани дигар дар оби дарё идома дода мешавад. зан боздошт ва нисбаташ бо моддаи одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. дар офаи супер ултра аз зедмобайл бо 60 гигабайт интернет, 600 дақиқа дар дохили шабака, 300 гигабайт интернети шабона ва имкони интихоби якбораси суперқувва. интернету тамоси бештар, пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.